дуруд, ахбори радиои Тоҷикистон аст пешниҳоди шумо. Дар студия Бузургмеҳри Алӣ. Таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. Тоҷикистону Эрон тақвияти ҳамкории ширкатҳои ҳарду ҷонибро дар соҳаи нафту газ баррасӣ намуданд. омодагии муассисаҳои таълимӣ ба соли нави хониш. дар як истгоҳи метрои шаҳри Тянҷини Чин беш аз 10 ёвари робот ба кори навбатдории худ шурӯъ карданд. Ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи ахбори радиои Тоҷикистон. ҳайати комиссияи муштараки Тоҷикистону Эрон дар Теҳрон бо муовини аввали президенти ҷумҳурии исломии Эрон Муҳаммадризо Ориф масъалаи густариши муносибатҳоро дар соҳаҳои гуногун баррасӣ намуданд. аз ҷумла вазири энергетика ва захираҳои оби ҷумҳурии Тоҷикистон далер ҷумъа бо вазири нафти Эрон Муҳсин Покнажод мулоқот намуда имконоти таҳвили маҳсулоти нафтии Эрон ба Тоҷикистон ва тақвияти ҳамкории ширкатҳои Тоҷикистон бо ширкатҳои эронӣ дар соҳаи нафту газро мавриди баррасӣ қарор доданд. дар ҷараёни суҳбат ҳамраисони комиссияи муштарак оид ба ҳамкории тиҷоратӣ, иқтисодӣ, илмӣ, техникӣ ва фарҳангии Тоҷикистону Эрон оид ба иҷрои муқаррароти протоколи ҷаласаи охирини комиссия ки моҳи майи соли 2026 дар шаҳри Душанбе баргузор гардид, табодули афкор намуданд. дирӯз бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар боғи Ирам рӯзи фарҳанги ноҳияи Рӯшон доир гардид. дар майдони чорабинӣ маҳсулоти кишоварзӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ба маъраз гузошта шуд. идомаи мавзӯъ дар пешниҳоди ҳамкорамон Париноз Худойбердиева. фазои боғи Ирами шаҳри Душанбе ба як тантанаи идонаи ҷашнӣ мубаддал гардидааст. ҳунарҳои мардумӣ, либосҳои миллӣ ва таомҳои суннатии мардуми ноҳияи Рӯшон ба маърази тамошо гузошта шудааст. иштироки ҳунармандони ноҳия дар рӯзҳои фарҳангӣ барои муаррифии ҳунару истеъдоди сокинони Рӯшон имконияти муносиб фароҳам овард. дар даромадгоҳи асосии боғ наққошону тарроҳони рӯшонӣ ҳунару маҳорати худро ба намоиш гузоштанд. садои хуши мусиқии миллӣ ва хоси минтақа дар тамоми гӯшаву канори боғ шунида мешуд. аз дастовардҳои соҳаҳои иқтисодии шумо бармеояд ки дар арафаи 35 соли истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон ноҳияи Рӯшон ба яке аз ноҳияҳои тараққикардаи ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор меравад. ҳар як сокини ба орономуси Тоҷикистони азизи мо дар оғӯши сулҳу таҳкими амнияти миллӣ умри ба сар бурда истодааст. дар ҳар қадам чеҳраҳои шукуфони мардум аз кӯдакони хурдсол то пирони рӯзгордида ба чашм мерасид ки бо либосҳои зебои миллӣ аз ҷумла атлас ва тоқиҳои бадахшонӣ ворид мешуданд. сулҳу субот ва фазои ором аст ки мо имрӯз дар сарзамини Тоҷикистон хушбахтона зиндагӣ мекунем. мо бисёр рисолати модарии худро дар назди насли навлас адо мекунем. қисмати асосии ин чорабинӣ дар саҳнаи калони боғ оғоз гардид ки дар он ҳунармандони ноҳияи Рӯшон бо суруду рақсҳои ҷолиб баромад карданд. ҳамасола бо фаро расидани соли нави хониш дар муассисаҳои таълимӣ корҳои таъмирӣ ва рангу боркунӣ оғоз мегардад. аллакай дар оғози соли нави хониш рӯзҳои башумор боқӣ мондааст. дар ин самт масъулини шуъбаи маорифи ноҳияи Фирдавсии пойтахт кадом тадбирҳоро рӯи кор гирифтаанд? ҳамкорамон Муҷиддини Сайфиддин гузориш медиҳад. бо мақсади дар сатҳи баланд таҷлил намудани рӯзи дониш ва омодагӣ ба соли нави таҳсилии 2026-2027 имрӯзҳо дар муассисаҳои таълимии ҳудуди ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе корҳои таъмиру тармим, ободонӣ ва омодагии синфхонаҳо бо маром идома доранд. дар ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе ба оғози соли нави таҳсил 2026-2027 омодагиҳо идома дошта, муассисаҳои таълимӣ барои қабули хонандагон ва оғози мунтазами раванди таълиму тарбия тадбирҳои заруриро амалӣ менамоянд. муассисаи мо имсол пурра аз таъмир бароварда шуд ва ба қабули хонандагон пурра тайёр ҳастем ва аз ҳамин рӯз сар карда хонандагони хурдсоли мо ки нахустин қадамҳои худро ба мактаб мегузоранд ба мактаб омада бо ашёи хониш бо мактаб дар тӯли 10 рӯз шинос мешаванд. масъулини муассисаҳои таълимӣ ба тозаву озода нигоҳ доштани дохил ва атрофи муассиса, омода намудани синфхонаҳо, иншооти ёрирасон ва фароҳам овардани муҳити муносиб барои омӯзиши хонандагон таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карданд. айни замон муассисаи мо барои оғози соли нави таҳсили 2026-2027 ба пуррагӣ омода синфхонаҳоро омӯзгорон
برای سال تحصیل آماده کردند. тадбирҳои мазкур ба он равона шудааст ки муассисаҳои таълимии ноҳия соли нави таҳсилро бо омодагии ҳамаҷониба ва шароити муносиб оғоз намуда барои таълиму тарбияи хонандагон муҳити созгор фароҳам оваранд. нисбати оғози соли хониши 2026-2027 чунин гуфтанӣ ҳастам ки муассисаи мо ба соли хониши пешомад пурра тайёр аст. тамоми кӯшишро сарф кардем барои фароҳам сохтани шароит барои толибилмон, барои хонандагоне ки имсол бори нахуст ба муассиса қадам мегузоранд. дар маҷмӯъ корҳои омодагӣ дар муассисаҳои таълимии ноҳияи Фирдавсӣ ба оғози соли нави таҳсил дар сатҳи зарурӣ идома дошта, масъулин барои фароҳам овардани шароити муносиб ва муҳити созгор барои хонандагону омӯзгорон амалӣ карда истодаанд. акнун таваҷҷӯҳ намоед ба хабарҳои ҷаҳон. Президенти Кореяи Ҷанубӣ Ли Ҷе-мён пешниҳод кард, ки Кореяи Ҷанубӣ ва Шимолӣ барои хотима додан ба ҷанги тӯлонӣ музокирот кунанд ва роҳҳои амалии қатъ кардани барномаи ҳастаии Пхеньянро баррасӣ кунанд. Ироқ содироти нафти худро афзоиш додааст. Дар як истгоҳи метрои шаҳри Тянҷини Чин беш аз 10 ёвари робот ба кори навбадории худ шурӯъ карданд. шарҳи бештари хабарҳо аз хориҷи кишвар дар пешниҳоди ҳамкорамон Баҳруллоҳи Абдуллоҳ. президенти Кореяи Ҷанубӣ Ли Че-мён пешниҳод кард, ки Кореяи Ҷанубӣ ва Шимолӣ барои хотима додан ба ҷанги тӯлонӣ музокирот кунанд ва роҳҳои амалии қатъ кардани барномаи ҳастаии Пхеньянро баррасӣ намоянд. бо вуҷуди посух надодани Пхеньян, ҷониби Кореяи Ҷанубӣ ваъда дод, ки бо Кореяи Шимолӣ барои ҳамзистӣ осоишта бо режим пайваста муколама мекунад. президенти Кореяи Ҷанубӣ бо такрори ин эҳсос изҳор дошт, ки ду Корея бояд ба якдигар эҳтиром гузоранд ва ба муқовимати нолозим хотима диҳанд. ин дар ҳолест, ки Амрико ва Кореяи Ҷанубӣ машқҳои муштараки низомии худро кам мекунанд. Дональд Трамп тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ хабар дод, ки шумора ва миқёси машқҳо коҳиш дода мешавад. президенти Амрико инро ба хароҷоти баланди онҳо рабт дода таъкид кард, ки аксари хароҷотро Иёлоти Муттаҳида пардохт мекунад. ӯ инчунин Сеулро барои саркашӣ аз иштирок дар амалиёти низомӣ алайҳи Эрон танқид кард. бо вуҷуди ин изҳорот, Кореяи Ҷанубӣ хабар дод, ки машқҳо мувофиқи нақша оғоз шуданд. тақрибан 18 000 сарбози Кореяи Ҷанубӣ дар ин машқҳо иштирок мекунанд. Ироқ содироти нафти худро афзоиш додааст. фурӯши нафти якмоҳаи Ироқ ба 2 миллион баррел дар як рӯз расид, ки ин баландтарин нишондод аз замони оғози ҷанги Амрико ва Исроил бо Эрон аст. таъминоти нафти Ироқ дар фасли баҳор бинобар халалдор шудани интиқоли нафт дар гулӯгоҳи Ҳурмуз то 1,5 миллион баррел дар як рӯз коҳиш ёфт. ин афзоиш тавассути мутобиқсозии логистика ба даст омадааст. пеш аз авҷ гирифтани низо Бағдод тақрибан 4 миллион баррел дар як рӯз содир мекард. Ироқ дуввумин истеҳсолкунандаи бузурги нафти хом дар байни кишварҳои аъзои созмони содиркунандаи нафт мебошад. дар як истгоҳи метрои шаҳри Тянҷини Чин беш аз 10 ёвари робот ба кори навбадории худ шурӯъ карданд. фаъолияти роботҳо ба нигаҳдории тартибот ва беҳтар кардани хизматрасонӣ равона гардидааст. ин таҷриба қисми барномаи бузурги Чин барои рушди зеҳни сунъӣ ва роботехника дар нақлиёти шаҳрӣ мебошад. дар нимаи аввали соли ҷорӣ ширкатҳои чинӣ 97% интиқоли роботҳои гумоноидро дар саросари ҷаҳон ташкил доданд. шумо хабарҳои Тоҷикистон ва ҷаҳонро аз саҳифаҳои расмии радиои Тоҷикистон тамошо кардед. хайр, тансияту хонаобод бошед.